ҳамсинфи приколист. Я тансинф доштем вақти мактабида полни приколист буд ва ҳамаро прикол мекард мегашт. номуша болишт мемонем. болишт мада ҷураи ҷониб буд. одамое ки қатъи приколисто мегарданд ва ҷураи сахт мешаванд фақат барои ҳамун мешаванд ки ҳамун приколисто иёра хичуна прикол накунанд ва наханданд. аймарама мехебуд, лекин болишт бисёр авно прикол мекард, аммо назар ба дигарода камтар. Карочи фақат прикол карда мегашт. ба хичам 3 бор аблом шид. марам дига аммо абломошо қапидам. вешна вақте ягон гап мегуфт ва ё то ҳол мега, ма дарав даму гапша да хотириш меёрам. чӣ гап? ина бин. карочи ҳамсинфам як ҳамсинфи дигар духтарак мона номуша штатив мемонем нағз медид. ва як рӯз чизе буд ки мо бояд ҷашн мегирем. бародаро китоби антиманипулятсияро аудио китоб кардем. бисёрии шумо мехостен ина марҳамат ҳамаша полни аудио китоб карда профессионална қатъи нафарои профессионалло кор карда китоби антиманипулятсияро полни аудиоӣ кардем. мисол ин мардак хича шеф гирифтанӣ буд. ай радио мехостам мара паст бизананд. натонам ки қатъимайтари гап мезанен. уё ягон вақт ждат накарда буданд ки ягон одам барои гирифтани аудиокитоби антиманипулятсия дар директ китоб мегирем нависен.